дар сабқатҳои пойгоҳи аспҳо чобуксаворон бо истифода аз ҷонварони бодпои худ барои ба даст овардани мақомҳои ифтихорӣ талош ба харҷ дода ба мардум ҳунари таковарии ҷолибу диданиро манзур намуданд. Мусобиқаи варзишии аспдавонӣ ки хоси ниёгони мо тоҷикони кӯҳанбунёд аст, дар 9 давр ба масофаҳои 1000, 1400, 1600 ва 1800 метр сурат гирифта, дар он асптозони номҷӯй аз минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон ширкат варзиданд. Дар сабқат ба масофаи 1000 метр миёни аспҳои омехта асп бо лақаби Ипо ки ба он Ориф Зайниддинов савор буд, хати марроро нахустин шуда тай намуд. Дар ҳамин масофа мақоми дуюмро Идибек Сатторов бо аспи Гаризон ва зинаи сеюмро бошад асп бо лақаби Арпаш бо ҷилавдории Сатторов Анушервон соҳиб шуданд. дар масофаи 1000 метр миёни аспҳои зоти тоҷикии дусола бошад, мақоми аввалро асп бо лақаби Секретариат ба даст овард ки лаҷоми ӯ дар пойгоҳ дар дасти Фирдавс Саломов буд. Аспҳо бо лақабҳои Бодом ва Габой бошад, дар зинаҳои дуюм ва сеюм қарор гирифтанд. дар масофаи 1600 метр миёни аспҳои 2 ва 3 сола зоти англисӣ мақоми аввал насиби Азамат Ҷумаев ва асп бо лақаби Арамат гардид. Асп бо лақабҳои Атаман ва Рубин бошад, масофаи пешбинишударо ҳамчун дуюму сеюм шуда тай намуданд. از اسب ترسیدن در کار نیست، چون که اسب همه چی رو میفهمد، احساس میکند و اگر ناترس باشی همون قدر با همراهی و گپ زنی و بسیارتر نظر به آدم بسیارتر دوست می‌دارد آدم را. برای همون گفتنی هم که دختران بیان تمرین کنن و هم با هم مسابقه‌های اشتراک کنن. дар масофаи 1000 метр миёни аспҳои Ахалтекинӣ асп бо лақаби Сарбаланд ки онро чобуксавор Саломов Фирдавс роҳбарӣ мекард, мақоми аввалро ба даст овард. Асп бо тахаллуси Самарқанд зери идораи Сатторов Анушервон дуюмин шуда ба марра расид. дар ин пойгоҳ Мустанг ном асп мақоми сеюмро аз они худ кард. бо як шукӯҳ шаҳомади бисёр зебо мо ҷашни наврӯзро истиқбол гирифта истодем. чеҳраҳои мардум бисёр чеҳраи баҳориву идона аст. мо аз ин бисёр хурсанд ҳастем ки тоҷикистони соҳиби истиқлол мо ватани наврӯз аст. ҳар рӯз ва ҳар сол дӯстдорони асп дар тоҷикистон афзоиш ёфта истодааст ва ин ҷонвари зеборо тамоми мардум ба хуш писанди дестанд ва махсусан ҷавонон ки ба ин намуди варзиш дил баста истодаанд аз тамоми равияҳои бад мегарданд. марҳилаи панҷум аз пойгоҳи аспҳои зоти сесолаи тоҷикӣ иборат буд ва чобуксавор Меҳроб Бердиев бо аспи соли таваллудаш 2018 бо лақаби Авала аввалин шуда ба марра расид ва мақоми аввалро моли худ гардонид. Асп бо лақаби Абобил ки онро Хуршед Сатторов идора мекард, дар миёни аспҳои зоти тоҷикии сесола масофаи 1400 метрро дуюмин шуда тай намуд. Ятимуҳ Шорух бо аспи туруқи худ ки бо лақаби Гавод дар пойгоҳ ширкат варзид, мақоми сеюмро ишғол намуд. дар пойгоҳи шашум аспҳои зоти омехта дар масофаи 1400 метр ширкат варзиданд. асп бо лақаби Красавчик соли таваллудаш 2016 зери идораи Анушервон Сатторов аввалин шуда хати марраро убур кард. асп аз ноҳияи Ховалинг бо лақаби Гуланг бошад дуюмин шуда ба марра расид. аз ноҳияи Ховалинг ду асп дар ин пойгоҳ ҷоизадор шуданд ки асп бо лақаби Белведер сеюмин шуда хати марроро убур сохт. дар пойгоҳи ҳафтум аспҳои зоти тоҷикии 4 сола баромад намуданд. аспи Ҳакимов Сироҷ бо лақаби Талисман барандаи зинаи аввал гардид. асп бо номи Бомдод бошад дар ин мубориза дуюмин шуда ба марра расид. аспи ноҳияи Файзобод бо номи Приз мақоми сеюмро аз они худ кард. дар пойгоҳи ҳаштум аспҳои зоти омехта суръати дави худро нишон доданд. асп бо лақаби Агрегат ки онро Беги Ҷонзода Роҳатшо аз шаҳри Роғун тарбия кардааст, ҳамаи рақибонашро дар пушти худ гузошта мақоми аввалро ишғол кард ва ба хотири ғалабаи аспаш Беги Ҷонзода Роҳатшо аз бағалаш найро бароварда садои онро дар ҳузури мардуми зиёд баланд намуд. من 58 سال شده با اسب کلان شدم از کودکیم.
من اسب نغز میفهمم، نغز میدونم. شکرانه منم دولت، شکرانه منم که خیلی شرایطای خوب، منم خیلی دولت آزادی من در پایگاه گذاشته. یک اسبم جا گرفت، امیدوارم که با جا بیره. марҳилаи ниҳоӣ ки дар он аспҳои аз 4 сола боло дар масофаи 1800 метр байни ҳам суръатсанҷӣ намуданд, мақоми аввалро асп бо лақаби флюорид соли таваллудаш 2015 чобуксавор манучер Шарофиддинов ишғол намуд. дар ин сабқат зинаи дуюмро асп бо лақаби Паймон зери идораи Фирдавс Саломов аз они худ намуд ва асп бо лақаби ректор чобуксавор Шорух Ятимов сеюмин шуда хати марроро убур намуд. ёдовар мешавем ки дар пойгаҳи аспдавонӣ ки бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз гузаронида шуд, аспҳои зоти гуногун аз тамоми манотиқи кишвар ширкат варзиданд ва аспҳое ки дар ин 9 пойгаҳ мақомҳои ифтихориро ба даст оварданд бо ҷоизаи пулӣ қадрдонӣ гардиданд. ёдовар мешавем ки мусобиқа бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе ҳамасола баргузор мешавад ки дӯстдорони ин ҷонвари зеборо дар пойтахти азизамон ба ҳам меорад.